Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Тридочинки. Мо ба шумо камтар маълумот барои мошина медиҳем. Барои бисёриҳо интереснее ки мошинаҳо нархошон чанданд, чӣ хел истифода бурдан дар кора ва беҳтараш кадом мошинаҳоро мо истифода барем ва харидорӣ намоем. Ҷак якумин мошинае ки мо ба шумо пешниҳод мекунем ҷак аст. Примастройка ин дарзи рост медузад. Примастройка шумо метавонед ки ҳамин лапкаро алиш кунед ва дар ҷои ин лапкаи ростак метонен лапкаи кантик монда, лапкаи барои замок монда, лапкаи барои муҳра мондан. Ин лапкаро отдельно шумо уже метавонед харидорӣ кунед. Аз ҳамин ҷое ки шумо мошинаро мехаред, мепурсед ки дорад ё на. Агар надошта бошад, пешакӣ заказ мекунед ва то хонатона шуморо доставка карда мерасонанд. Мошина чанд пулай нархаш? Мошина 3300. Ин ҷак аст F4 нархаш 4300. Кадом сол буромадагӣ аст документош ҳаст 2019 3300 3300 2019 баромадагӣ ва даҳумда ақай ки чиш навистагӣ нестай, соату минуту дақиқаш навистагӣ нестай, барои соат дақиқаш хай ҳамеша нигоҳ мекунед ки фаҳмо мешавад. ва кам масраф аст, чӣ хеле ки лампочка кам масраф аст, 220 вольт мехӯрад, ҳаминро лампа 220 вольт мехӯрад. Бемалол шумо истифода метавонед бурдан, чӣ хеле ки шумо медонед ки ман ҳамақа артел калонда ки кор мекунанд чанд мошина. Вообще нархи светаш бениҳоят гарон аст. Барои ҳамка ин мошина столошон катишон мебиёяд. Столошонам хушрӯ, Столошонам хушрӯ. Метр доранд, сантиметр доранд. Шумо метавонед бемалол аз ҷоятона хеста чизи мехостагитона сантиметр кунед. Ва дуюм мошина ин бо камтар функсияш бо бисёртар аст. модели нава 2020. Инам ҳамчунон столушкатиш мебиёяд, ҳама чизо комплектатиш мебиёяд, но беғарз айтошто ки шумо лапкатона отдельно мехарен. Барои харидорӣ кардан агар надошта бошан заказ мекунем, шумо доставка мекунанд. Барои ки шумо бояд донед ки шумо чӣ мехоҳед. Примастройка худаш дорад, дополнительный барои замок дорад, аммо барои окантовка, барои муҳра, барои ягон чиз дигар часпондан ва ай каталог шумо нигоҳ мекунед. Камтар бартар мо шумо каталогша нишон медиҳем. Ино истеҳсоли куҷоянд? Хитоя? Ино истеҳсоли Хитой ҳастанд ва инҳоро ҳамашуно доставка карда меоранд, мерасонанд ба ҷои истифода. Дӯстони азиз, ин ба сеюм мошина гузоштем. Инам ҷак астай, аммо ай знакош, ай ҳама моделош ҷо маълум астай ки ин ҷерисортай. Нархи ин 3000 сомон астай. Ай ҷаки ки мо дар аввал нишон додем ва ҳозира ҷак, ин фарқаш калон аст. Аммо духтошон як аст. Вай гарантияш таи муддати 2 сол бошад, ин таи 1 сол. Душбо ҳаст? Ин намучон ҷакай, ҳамин моделе 2 солтай ҳастаки чиёш суд аст. Рангош фақат фарқ кард мекунад, тамом. Ягон ҷои чӣ надорад. Функсияш ҳамон функсия, як бор нишонтай. Мебинед? Нигоҳ кунед. Ҳамаш як функсия, дуюм сортай ва вольт, ҳамон 220 волтай кам масраф аст, 2020. Ва яшки 2019 буд аввалангиш, ин 2020 аст, ба он хотире ки дуюм сортки аст. Даже ҳамин ман ҳозир материалша даже мефаҳмам, мада ҳозир камтар чай дигарая? Да, хеле инашам ҳамчунон материал. 3000. Инашам 3000 2020. Аммо строчкош, аммо дарзошон ҳамаш якан, як хел медоданд. Як бор гирёнаш мекунем, мебинем ки чӣ кор мекунем. Ино бо сенсорни будиян тамошобинони азиз. Ози нишон метия мавзуна тарзи духтанша. ҳам хел медизем. ҳанаи мошинаи попурӣ
این نرخ این ماشینه تای 3000 سومون است و با فکرم کمتر ممکن ارزان هم کمتر کنم اما نرخ انیقش 3000 سومون است و همین من میدونم که اگر شما تایستش گیرین نه اونقدر خوب میشود برای شما که با خاطر چی و اون خاطره که پور وقتی که شما میده پور بینیوهای چیزی نازک است چون که دکان نازک است اینم همچنان نازک است برای همین خاطر اگر پور گرفتین فقط چیزی اوریجینال گیرین چیزی نغز گیرین چیزی قیمت باشد اما نغز باشد پور در بیرون نقش و نگار دارد برای همین یک رشتهش نبروید یک کمتر строчкош калон наравад барои ка оригинал гирен ҳамин на ман ба шумо тавсия дода метавонам ки чизро гирифтен обязательно оригинал бошад ва якум софт бошад дуюм софташ ба фикрам дар ин хел мошино нағзам нест ва хосияти хубам надорад барои сӯзонаш ҳамин қадар ман медонам ки барои сӯзонаш таносума нагиред дӯстони азиз занҳои меҳрубон бисёри шумо ба ман муроҷиат мекунед ба оиди попур ман попур намезанам ман наметонам аммо ман маълумот камтарам дорам сӯзан модели попурзани аста ино 2017 промадагиан инора ҳам хел нархш яка 3800 ба он хотире ки ин 2017 вай 2020 ки бошад 2017 ба ҳамин хотир и камтар қиматтарак чуба барои чак шуки кардастам яке моделои пеш ами попур да навза ки модели пеша мегири ами дарун ва ким ҳамаш ҳамин ки астай ва он хотир ва качестве попур конам беҳтар мебояд бо як бор дигар мегӯям сӯзонаи хушрӯ гирем сӯзонаи 5 сомона нагирем дар кор нестай фақат сӯзонаи 15 сомона гирем агар сӯзонаи 25 сомонаро ҳастай чӣ қилки ман медонам метавонем сӯзонаи 25 сомона гирем ришташ чӣ ришта ҳастай риштаи хитоистай ҳамаш ай хитоян ягон ҷойга нест ҳамаш аям ҷой фақат ки качестваш камтарак фарқия мекунад ҳастай риштаи арзон ҳастай риштаи нарз агар шумо нархи куртатона ки арзон попур задед шумо метавонед ба нархи арзон риштатона дастрас кунед аммо ба фикри ман вақте ки куртаро шумо арзонам задед попурам кардем гулхӯриам кардем риштаи нағз гирем ин бо бениҳоят нағз мешавад ки клиентҳои шумо бо бисёртар мешаванд барои ки шумо бояд качество мезанед ва ба нархи арзонам бошад шумо бояд пешкаши клиентон мекунед ва боварӣ дорем ки дафъаи дигар шумо ба нархи хостагии худтон матои худро попури худро метавонед бароед ҳамин фирмаш чӣ хела ира ин фирма бо дигар мошинаҳоро меброра ин фирма фақат ҷенси нағзая ихе мошинаҳои не намудоям дора фирмаи ҷенси чӣ моло дора бо ҳамин фирма каталогша як бурак нишонте аями ҷенси фирмаро бисёртар таъриф карда буданд барои ҳавай ман гуфтам бо пратарак аз инҷа шумода пешниҳод кунем брендовияна ино ино чандин сола уже кор мекунам ва чизошон ҷенсияй баъд ҳамашон истагии кадом сол омадаги ҳакум хустоиро хонда наметунем аммо балчи хонда метунем нишонсем ва функсияшаги функсия дора и чанд гарантия дора як сол гарантия дора муддати 2 сол 2 сол дорада гарантия дора аввал мошинае ки оз ман нишон додам 2 сол ва ё муддати 1 сол гарантия дора
нархи ин Европа 3900 то 4000 аст. ҳамин фирма Ино беҳтарин астанд. Бо мерем ма шуморо нишон медиҳем ки манам чӣ хел мошино аста ва адлоқо ма аз замино дастмазҳо медиҳем. Ино уже промышления, ино машинаи премустройки, ино распашивалка, кай футболкои бачагие ку бишатар. дӯстони азиз, инами номерое ки нишон додестам, ба ҳамин номеро шумо метавонед бемалол занг занен ва ба шумо доставка карда мерасонанд. Пулшам шумо гап занон карда метавонен ва бовар дорам ки агар ҳар яктаи шумо ба оилатон, ба фарзандтон, ба духтарчатон, ба абхатон тӯҳфа кунен ногуфта, ба фикри ман ин беҳтарин мешавад. бурда мерасонанд, баъд шумо занг мезанем ки мо ба шумо тӯҳфа кардем гуфта. Барои ин номерошона мана дастрас кунен, гап занон кунен ва ба шумо то дари хонатона доставка карда мерасонанд. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, дар наминҷа қарор доранд. На дуюм этажда ҷои мо инҷада ино мошина пошина номрош намонда метавон дастрас кунед ва харидорӣ